Салом алейкум, дорогие зрители. Сегодня имрӯз суҳбате дорем бо Абел Полезе, устоди донишгоҳи шаҳрии Дублини, Ирланд. ҷаноби Полезе барои муаррифии як дастурамалаш барои олимон ва устодони мактабҳои олии Осиёи Марказӣ ба Тоҷикистон омадааст. вузов Центральной Азии, в том числе Таджикистана. Профессор, еще раз приветствую вас. Здравствуйте. И поздравляем вас с публикацией вашей новой шумо работы. қаблан гуфта будед ки талаботи иҷроиш барои олимон ва устодони донишгоҳҳо дар Тоҷикистон баландтар аз талаботи Ҳарвард аст. Подразумевали. Но тут я шутил такую ситуацию, что аспирантам и постдокторантам надо публиковаться намного больше, чем нашим докторантам и аспирантам. ман дар ин ҷо як чиро мушоҳида кардам ки унвонҷӯён ба фарқ аз кишварҳои мо бояд теъдоди зиёди мақолаҳои илмӣ нашр кунанд. шояд ба ин тариқ давлат мехоҳад сатҳи илмро боло барад, аммо дар ин маврид интизориҳоро бояд дуруст ба роҳ монд. вақте аз як унвонҷӯи соли аввали таҳсил талаб мешавад ки солона то 3 мақолаи илмӣ нашр кунад дар маҷаллаи Scopus, ҳеҷ аз ҳама бояд ба ӯ фаҳмонда шавад ки Scopus чӣ аст. унвонҷӯёнро аввал бояд хуб омода кард. фикр мекунам нафароне ки роҳи илмро интихоб мекунанд аввал бояд хуб омода шаванд, то ки талаб кардани умури воқеӣ аз онҳо имконпазир шавад. Я считаю, что надо хотя бы объяснить, надо как-то их показать сначала, как надо заниматься, и потом требовать более реальные, то есть воспитывать более реальные ожидания. вазъи таҳсил ва куллан маориф дар Тоҷикистон солҳои ахир шадидан танқид мешавад. назари шумо ба ин танқидҳо чист? Нет мотивации работать, это обычно из-за двух критерий, я считаю. вақте ангеза нест ва устодону омӯзгорон тарки касб мекунанд, фикр мекунам ин раванд маъмулан ба ду омил рабт дошта метавонад. аввал ин ки моҳона кам аст ва барои як моҳ намерасад ва дуввум ин аст ки касби омӯзгор шояд дигар бонуфуз нест мисли қабл. чунин раванд на танҳо дар ин ҷо, балки дар тамоми минтақа вуҷуд дорад. намедонам, шояд ҳоло мо зери таъсири тикток монда бошем. ҳама мехоҳанд ҳарчи зудтар даромади баланд ба даст оранд. набояд роҳафтода шуд, баръакс бояд талош кард чӣ гуна ба соҳа мутахассисони хубро ҷалб намуд. Размышляться о том, как мы можем привлечь самых умных людей из страны в образовательный сектор. После окончания школы ҷавонон пас аз хатми мактаб, коллеҷ ё донишгоҳи Тоҷикистон ба донишгоҳҳои Аврупо ё Амрико рафта шикоят мекунанд ки сатҳи омодагиашон бисёр паст аст. как вы это можете объяснить? Но с другой стороны, надо тоже подчеркнуть, что бояд ҳаминро қайд кард ки дар донишгоҳҳои ғарб талабот ва унсуре ки зиёд зери таваҷҷӯҳ ҳастанд бо талаботҳои кишвари шумо мутобиқат намекунанд. ман ҳамеша таъкид мекунам ки дар ҳар кишвар раванди омӯзиш ҳам бартарӣ ва ҳам камбудии худро дорад. масалан вақте ки шумо ба хонаи ман меоед ва мебинед ки ман ғизои аз макарон таҳия карда метавонаму шумо не, дар ин ҳолат албатта шумо мағлуб мешавед. шояд шумо малакаҳои дигару беҳтаре доред. вақте як донишҷӯ аз ин ҷо ба ғарб меравад, вай ҳатман бояд огаҳ бошад ки талабот дар кишвари дигар чӣ гуна аст ва ин сатҳи маорифи тоҷикро фурӯ намеорад, чун фақат низом метавонад фарқ дошта бошад. масалан дар амрико фанҳои дақиқ дар мактабҳо он қадар қавӣ нестанд, аммо ба тафаккури интиқодӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир карда мешавад. вақте як нафар ба амрико меояд, фанҳои дақиқро хуб медонад, аммо тафаккури интиқодияш заифтар аст. ин маънои онро надорад ки вай барои дунё омода нест. гап сари як муҳит меравад. К той среде, а не абсолютно к миру. Не могли бы вы ин дастурамали шумо аз кадом бандҳо иборат аст? Да, но книга, она придумана для того, чтобы людей тратили меньше всего времени. ҳадафи асосии дастурамали ман дуруст ба роҳ мондани пешравӣ дар соҳаи илм ва ҳавасманд гардонидани пажӯҳишгарону унвонҷӯён мебошад, чун бидуни ангеза илм ғайриимкон аст. барои муваффақ шудан дар илм, китоби ман тавсияҳои амалӣ пешниҳод мекунад. хонандаро ба меъёру услуби таҳияи мақолаи илмӣ шинос карда ва барои нашри он дар маҷаллаҳои хориҷиву ғарбӣ роҳбалад мекунад. нетворинг, яъне шиносоӣ бо дигар олимони дохиливу хориҷӣ яке аз василаҳои содда вале муҳими пешравӣ дар илм мебошад. нуқтаи калидии дастурамал аст. мубодилаи нуқтаи назарҳо дар илм бисёр муҳим аст. олимон бояд ҳамкорӣ кунанд, тарҳҳои муштарак таҳия ва амалӣ карда ба кишвари якдигар рафту омад кунанд. ин дастурамал ҳамчунин тавсия медиҳад ки як муҳаққиқ чӣ гуна метавонад дар соҳаи худ шинохта шавад ва ӯро аз рӯи корҳои илмияш шиносанд. дигар роҳҳои ҷалби
сармоягузорӣ барои анҷом додани кори илмӣ ва сафарҳои хизматӣ баррасӣ мешаванд. Найти деньги на какие-то конференции, как можно сэкономить деньги на эти конференции, и в общем, как надо относиться к науке и к сектору. На основе каких исследований вы разработали данное руководство? Вы, наверное, шумо бар пояи кадом тадқиқотҳо ин дастурамалро таҳия кардед? больше времени проводите в Центральной Азии. На какие данные? Ну, бояд қайд кард ки ман бар асоси таҷрибаи шахсиям ин дастурамалро таҳия кардам. анализа данных нету. С чего вы решили, что странам Центральной Азии... чаро шумо фикр кардед ки ин дастурамал муҳим буд барои Осиёи Марказӣ? Что стало причиной? На основе чего вы это создали? Но на основе личного опыта. дар асоси таҷрибаи кориам бо донишҷӯёни Осиёи Марказӣ ман медидам ки бо кадом мушкилиҳо онҳо рӯбарӯ мешуданд. Онҳо зиёд талош доштанд, аммо наметавонистанд талабҳои назди онҳо гузоштаро иҷро кунанд. Насколько на ваш ба назари шумо то куҷо аз рӯи дастурамали шумо олимони Осиёи Марказӣ амал мекунанд? руководство? По большому от них зависит, но я вижу, что есть спрос. донишгоҳҳо маро даъват мекунанд ва мегӯянд ки ин дастурамал барояшон муҳим аст ва бояд барои бозомӯзии муҳаққиқон чораҳои зарурӣ андешида шаванд, то онҳо тавонанд тибқи талаботи меъёрҳои байналмилалӣ корҳои илмии худро анҷом диҳанд. Как-то делюсь таким опытом. Вот вчера вы презентовали шумо кори худро пешкаши ҳайати устодону донишҷӯёни тоҷикистонӣ кардед. бардошти онҳо чӣ гуна буд? состав, и студенты приняли. Но интерес был, и я был очень рад помочь. И там вопросы были, конечно, разные. албатта онҳо суолҳои гуногун мепурсиданд вобаста ба сатҳи касбӣ ва зинаи таҳсил. донишҷӯён бештар робита ба сафарҳои хориҷӣ ва таҳсилӣ суол мекарданд. устодону профессорон бошанд, зиёд дар бораи сохторҳои мақолаи илмӣ ва нашри он дар Scopus ва дигар чизҳо мепурсиданд. Как можно подаваться в Scopus, как журнал, как попасть в Scopus. Вы даете рекомендации шумо по барои карьерному пешрафти росту. карьераи Возможно ли олимон учёным тавсия додед? или оё мешавад ки як соискателям олим ё учёной унвонҷӯ бепул построить карьера карьеру созад? без финансов? Без денег нельзя делать карьеру. Но что вы имеете в виду что без денег? Без зарплаты? Без зарплаты невозможно. бидуни маблағ кори кардан ғайриимкон аст ва карьера сохтан ҳам намешавад дар илм. шумо бидуни маблағ гуфта чиро дар назар доред? манзуратон маош бошад? На, намешавад. вале грантҳо ҳастанд ки метавонанд кори илмии шуморо маблағгузорӣ кунанд. шиносоӣ бо дигар олимон баъзан аз маблағ ҳам муфидтар аст. И это тоже решение. Учли ли вы некоторые аспекты и тонкости при шумо ин создании ҷанбаҳоро ба своего назар курса? гирифтед ки Например, масалан як устоди донишгоҳ даҳо мушкили иқтисодӣ дорад, аз ҷумла иҷоранишин аст, маоши хуб намегирад. дар ин ҳолат мешавад ки худашро ба пуррагӣ ба илм бахшад. Можно ли в таком случае полностью посвятить себя науке? Но если нет денег, короткий ответ – нет. Надо найти. Но есть тоже способы, албатта как вақте маблағ нест ин маънои онро надорад ки инсон бояд чунин вазъи зиндагиро якумра қабул кунад. талош кардан дар кор то маблағ ба даст орад. агар як нафар худро 100% ба илм бахшидан хоҳад, бепул душвор мешавад. ғайр аз кори илмӣ кардан бояд як ҷои кори муайян дошт ки даромади мунтазам бошад. ман ягона нафаре нестам ки чунин ақида дорам. Это все, которые до меня. И это не в одной стране, это по всему миру тоже. Насколько нам известно, вы уже лутфан мегуфтед ки намояндагони донишгоҳҳо бо ки шумо аллакай вохӯрдед, ягон нафаронашон ҳамин мушкилиҳоро эътироф карданд? этих всех проблем. Но у меня есть проблема со словом проблема. Есть просто испытание. мушкил неву шояд инро озмоиш номем. ҳама чи аз худи инсон, баъдан аз ҷои зист ва донишгоҳ бастагӣ дорад. вақте бо ҳайати омӯзгорони донишгоҳи миллии тоҷикистон мулоқот доштем, онҳо дар бораи мушкилоташон суҳбат мекарданд. мо бо ҳам дар бораи роҳи ҳалли ин мушкилот суҳбат кардем ки чӣ гуна метавонам машварат бидиҳам ва вақте ба Аврупо бармегардам, тавонам соҳаи илми Тоҷикистонро дастгирӣ кунам. И также, как мы можем вместе работать. Но что их волнует, судя по вчерашней беседе? Но волнует публикация. роҳҳои дарёфти маблағгузорӣ, пайдо кардани шиносҳои нав дар соҳаи илм, пешравӣ дар мансабу илм аз суолҳои асосии онҳо буданд. Для меня, мне кажется, самое базовое, которое... Вот вы как профессор изучили ли ҳамчун вы як устод методологию тарзи дарсгӯии устодони тоҷикро омӯхтед ва чӣ гуна баҳо медиҳед? вы их оцениваете? Да, но
То, что называется critical thinking или чизе ки критическое тафаккури мышление, интиқодӣ меномем ман мушоҳида кардам ки дар минтақа дертар рушд карда истодааст ва он ҳам бошад дар асоси интихоби шахсии нафарони алоҳида рушд мекунад. фикр мекунам ба тафаккури интиқодӣ дар кишвар таваҷҷӯҳи кам зоҳир мешавад ва бештар мехоҳанд мутаваҷҷеҳи илмҳои дақиқ бошанд. Люди могли это обсуждать более открыто. чӣ тавсия доред барои беҳтар кардани вазъи соҳаи илм ва маорифи Тоҷикистон? То, что называется development studies, то есть изучение развития, то, что звучит как-то грандиозно, на самом деле это просто копия. Это просто чизе ки development studies яъне омӯзиши рушд номида мешавад, чизе ки бузург садо медиҳад, вале дар асл ин як раванди соддае мебошад вақте як тараф аз дигараш меомӯзад. ман фикр мекунам ки муҳаққиқону олимон бояд бештар мубодилаи фикру андеша кунанд ва ҳадди ақал бештар ба ҳамтоёни минтақавиашон. ҳар як кишвар бартариҳои худро дорад. ҳатто Туркманистон конференсҳои зиёд баргузор мекунад бо даъвати олимони кишварҳои гуногун ва барои ин маблағи зиёд ҳам сарф мекунад. хоҳ нохоҳ муошират бисёр муҳим аст. дар Қазоқистон барои мисол фонди рушди тадқиқоти илмӣ созмон доданд. дар Қирғизистон бошад ҳоло бо забони англисӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир мешавад. пеш аз ҳама муҳаққиқон ҳадди ақал бояд бо ҳам наздиктар бошанд. С людьми, которые намного ближе, чем мы, чем я. То есть я приехал из Европы, я не хочу вам приказать, как надо жить. Профессор, спасибо за содержательную беседу.